чанде пеш мақомотҳои судии ноҳияи ҷаббор расулов ва шаҳри бӯстон парвандаи ҷиноии 5 сокини ноҳияи ҷаббор расулов ва шаҳри бӯстонро баррасӣ намуда онҳоро ба муҳлатҳои гуногун равонаи зиндон намуданд. чунончи боиматов ҳомидҷон абдуманонович, содиқов моминҷон икромович, аҳмадов бахтиёр қурбонбоевич ва пайзии маҳмудҷон эргашевич ки ҳама сокинони ноҳияи ҷаббор расулов мебошанд, аввалҳои соли 2016 дар ҷойҳои алоҳида сарҷам гардида бо даъвати боиматов ҳомидҷон абдуманонович ба гирифтани таълимоти динӣ, аммо дар асл ҷалб шудан ба гурӯҳҳои тунравии террористӣ ба кирдорҳои ғайриқонунӣ даст заданд. ҳангоми ҷамъомад дар ҷойҳои алоҳида аз наморҳои видеоӣ ва адабиёту варақаҳои таблиғотии мутааллиқ ба равияи экстремистии салафия истифода мебурданд. ин гурӯҳ моҳи июн аз ҷониби кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ дастгир карда шуда, нисбати ин афрод аз ҷониби шуъбаи тафтишотии мақомоти амният парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. дар асоси моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон боиматов ҳомидҷон абдуманонович, содиқов моминҷон икромович, аҳмадов бахтиёр қурбонбоевич ва пайзии маҳмудҷон эргашевич гунаҳгор дониста шуда бо қарори суди ноҳия ба ҳар яки онҳо ба муҳлати 5 соли зиндон бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳоти низомаш пурзур ҷазо таъин гардид. маълум аст ки надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. барои мисол суди шаҳри бӯстон холматов ҳалимбой абдусатторович сокини шаҳри мазкурро ки ба кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даст зада аст дар доираи талаботҳои қонунҳои амалкунанда нисбаташ чунин ҷазо таъин намуд. холматов ҳалимбой абдусатторович бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин модда ҷазо дар намуди маълум сохтан озодӣ ба муддати 6 сол бо нигоҳ доштан дар калони ислоҳии идораи низоми пурзур таъин карда шавад. мушоҳида мешавад ки ҳама ин дастгиршудагон дар натиҷаи кӯтоҳандешӣ ва соддагии зудбоварӣ ба доми гурӯҳҳои террористӣ афтода оқибат ҳаёти осоиштаи худро дар кунҷи зиндон сипарӣ менамоянд. вазифаи ҳар як фарди солимфикр ва ватандӯст ин мубориза бо салафия, терроризм ва экстремизм буда фароҳам овардани фазои боварӣ, эҳтиром ба манфиатҳои ҳамдигар мебошад. амалкарди ин 5 сокини ноҳияи ҷаббор расулов ва шаҳри бӯстон ки оқибат равонаи зиндон гардиданд бояд барои дигарон дарси ибрат бошад.